салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Ҳамватанони азиз, ҳамаи шуморо аз номи худам ва аз номи тамоми тоҷикони дар Корея буда, умуман ғарибони дур аз ватан, аз самими қалб бо 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфта, ба шумо азизони дил саломатии қавӣ, саодатмандӣ дар фаъолияти меҳнати ҳаррӯзаи пурсамаратон файзи зиёде ораду баҳри гулгулшукуфаи кишвари маҳбубамон боз ҳам зебоиву пурнурӣ орад. мо шукразор менамоем, ки Тоҷикистони азизамон ва миллати тоҷик аз марзу замини худ мустақилона роҳбарӣ намуда, дар ободии ватан пайваста саҳмгузорӣ менамояд. гарчанде мо ғарибон дар бисёр итоу хурсандиҳо дар ватани азизамон набошем ҳам, вале ҳар рӯзи мо бо ёди ватан мегузарад ва тамоми идҳоу хурсандиҳои ватани азизамон Тоҷикистонро мо дар мусофирӣ ҷашн мегирем ва мо ҳамеша дуогӯи ватану ҳамватанонамон ҳастем. дуо мекунем, ки ҳамеша Худованди бузург ватани азизамонро аз чашми душманон дур нигоҳ дорад. имсол Тоҷикистони азизи мо санаи муҳимтарини таърихӣ, яъне 30-солагии истиқлолияти худро ҷашн мегирад. ин сана муҳимтарин ва волотарин даврони таърихи навини тоҷикон маҳсуб мегардад. дар зарфи як соли истиқлолият, Тоҷикистон аз тарафи 58 давлати дунё расмият шинохта шуда ва бо онҳо робитаҳои дипломатӣ барқарор карда шудаанд. аз ҷумла ҷумҳурии исломии Эрон, ҷумҳурии халқии Хитой, Федератсияи Русия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Корея, Полша ва ғайраҳо мебошанд. 9 сентябри соли 1991 чун воқеаи муҳими таърихии сарнавишти миллати тоҷик сабт шудааст. ин ҳодисаи тақдирсоз аввали моҳи сентябри соли 1991 ба вуқӯъ пайвастааст ва 9 сентябр расман рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид. аз ҳамон вақт то имрӯз ин санаи муборак барои миллати тоҷик иди муқаддас маҳсуб меёбад. ҳар куҷо ба рӯи мо аз меҳр дар боз аст. бар ҳама дарди ватандорӣ даво дорем. پاسبانی سرزمین باستان مایم، پاسبانی هر در و هر آستان مایم، از مکانی خاندانی راستان مایم، رستمی آواز داری داستان